дӯстон, боварӣ дорам ки шумо дар бораи замимаи My Babylon аз ширкати Babylon Mobile аллакай медонед. бо ин замима шумо метавонед аз захираҳои нақшаи тарофавии худ, яъне боқимондаи мегабайтҳо, дақиқаҳо ва смсҳо доимо бохабар бошед ва хизматрасониҳои иловагиро пайваст намоед. ба воситаи ҳамёни электронӣ ба наздиконатон пул фиристед ва дар мағозаву қаҳвахонаҳо аз ҳисоби рақами худ пардохт намоед. даромади гап гуфтанам зарур аст ки мағозаву қаҳвахонаҳо барои истифодабарандагони My Babylon купонҳо тӯҳфа мекунанд, яъне ба шумо тахфифи муфид омода карда шудааст. бо ин ҳамаи имкониятҳои замима тамом намешавад. шумо метавонед дар бахши e-commerce аз хона набаромада хӯрок фармоиш намоед ва аз мағозаҳо харид кунед. ҳатман замимаи My Babylon-ро насб намуда истифода баред. он дар Play Market ва App Store дастрас аст. Babylon Mobile замимаи My Babylon-ро муаррифӣ мекунад. захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо My Babylon олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. салом, ман Таҳмина. ман Саид. мо як оилаи ҷавон аз Тоҷикистон ҳастем. ва ҳоло ба шумо мегӯям ки чӣ тавр ҳамёни электронии My Babylon ҳаёти ҳаррӯза ва серкори моро осонтар кардааст. My Babylon-ро ҳам дар iOS ва ҳам дар Android истифода бурдан мумкин аст. аз ин рӯ ҳангоми боргирӣ ва сабт намудан мо бо ягон мушкилот рӯбарӯ нашудем. рақами телефонро дарҷ намуда онро тасдиқ мекунем. акнун мо истифодабарандаи шабакаи васеи My Babylon ҳастем. ба мо бештар системаи iCoupon писанд аст. мо сарфи назар аз он ки метавонем аз мағозаҳо ва тарабхонаҳои маъруфи Тоҷикистонро истифода барем, 30% буҷети оиларо сарфода барем. купонро ба интихобшуда илова карда беҳтарин тахфифҳоро дар шаҳр ба даст бор. агар мо вақти кам дошта бошем, пас дар реҷаи онлайн харид кардан ё хӯрокаи дӯстдоштаро фармоиш додан мумкин аст. ман харид карданро дӯст медорам ва аксар вақт пулам камӣ мекунад. аммо Саид ҳамеша ба ман кӯмак мекунад, зеро шумо метавонед пулро аз як суратҳисоб ба суратҳисоби дигар бо якчанд зер кардани тугма интиқол диҳед. идоракунии пардохти коммуналӣ бо My Babylon боз ҳам осонтар аст. маблағи заруриро ворид намуда ҳамаи қарзҳоро пардохт менамоем. бо My Babylon мо на танҳо пулро сарфа мекунем, балки вақтро низ сарфа мекунем. инчунин ҳангоми пардохт ман метавонам купони худро истифода барам ва бо истифодаи IQ пардохт кунам. магар ин аҷоиб нест? интихоб мекунем, ба сабад дохил мекунем ва бо My Babylon пардохт менамоем. ҳама чизро дар вақт ва макони барои мо қулай дастрас менамоем. замимаи My Babylon-ро боргирӣ намуда аз навовариҳо баҳравар гард.